Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, пеш аз навора сар кардан лайк монед дӯстон, обуна шавед дар канал, дар номерҳои поён буда барои реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Пеш аз навора сар кардан дӯстон, ҳамин бародара гӯш мекунем, як рекламача, баъд навора сар мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ин ҳамин мо маҳсулота аз Россия овардем аз ширкати Bionexx барои коркард кардани биоотходҳо, барои туалету ошхонаву канализатсия, ҳама намуди отходҳоро коркард мекунад, ба оби техникӣ мубаддал мегардонад. Як пакеташ ба 2 тонна отход қувваташ мерасад. Вақте ки дуруни об медорад, коркард мекунад, ба оби техникӣ мегардонад. Метавонед ба ҳамин номерое ки дар поён мондагием занг занед, маълумоти пурра бо метем ба ҳазур занг заданед барои заказ. Ҳама ҷо ройгон доставка дорем, ба тамоми ҷумҳурӣ доставка мекунем. Хоб дӯстон, меравем ба хонаи навбатӣ. Мо қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, назди масҷиди муфтӣ. Ана дӯстон, масҷид 50 метр 80 метр дӯстон, 80 метр то даруни анамин хонаи фурӯшӣ аст. ин тараф мағоза масҷиди муфтӣ, аз ин тараф мактаб, ҳама чӣ дар назди ана ҳамин хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон, хонаи ягошина. ҳозир ҳам ба навор мегирем. ҳеволаш аз ана ҳаминҷо сар мешавад, забор ростаки дарвоза рафта ба навор мегирем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Як хонаи компактни аст дӯстон, якошона, подвал, кухня. инҷо як ҷои тапчан кардагиам. аввалан заминаш брусчатка, напори обаш, обои инҷо ҳамаш качалка аст дӯстон, аммо мотор задагиан напорошон. Напори об, кухни ҳамаш напор хати аст. аввалан аз кухни сар мекунем. полни фасад задагия хонора. инҷо кафел задагия дӯстон, сантехникош кардаги полаш ламинат. инҷо ҷои мотор задагия барои давлени оби кухня. абой дорад. инҷо гуфтем як ҷои тапчан кардагиан, аз ин тараф бошад як ҷои ванна ва ҳоҷатхона. дуто дорад дӯстон. ин берунаш, дар даруни бинорам якто калонаш аст. дар инҷо подвал, ростаки ба даруни бино медароем. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, назди масҷиди муфтӣ гуфтем. 2 сотиқ замин дӯстон, 4 дар хона квадрат, 117 квадрат. ростаки як калидори калон мешавад. душевой, як хона, 2 хона, 3 хона, 4 хона. ростаки аз душевой ба навор мегирем дӯстон, як санузели калон аст. инҷо ҷои ҳоҷатхона. треза аз бари бино. дарҳо даборҳояш паки. дюнги хона.
сеюмги хона. инҷо бошад чорумаш як зал аст дӯстон. як 117 квадрат подвал, кухня ҳамаш дар ин квадрат медарояд дӯстон. дар поён дӯстон як подвал аст. یک подвали калон. мо ремонташ нест. خب دوستان یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی پایان کاروان نزد مسجد مفتی. مکتب در این طرف دست راست می شود دوستان، از طرف دست چپ مسجد 80 متر تا درون خانه مسجد نمازی جمعه خانه. خب 2 سوتیق زمین 4 در خانه کвадрат 117 کвадрат. نرخ این خانه $60,000 آمریکایی. باز معامله دارد. خرید و فروش با اسعار ملی برای مانده می شود. نمرها برای تماس 93 413 26 66. در آن همین نمرها زنگ میزنید دوستان. معلومات پرره صاحب ملک میدهد. معامله دارد. خب دوستان آباش گفتیم که آبا این طرفا کچالکان مقصد мотор задаган обои кухни хона вано ҳамаша мотор задаган. напори об светои шаҳрӣ аст, септик, документҳои хона ҳамаш қоидави аст дӯстон. хуб дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар комментария гапҳои хуб менависем дӯстон. дар номерҳои поёнбудаи мо нашод реклама муроҷиат мекунем. ватсап ҳаст, кӯмак мерасонем барои реклама. хуб худо нигаҳбонатон.